проекти хонаи калонай гӯем ки 8 комнатай бо ғишти пухта бо нархи ҳозира метавонед ки дар таи ҳами падвал кунед. мешавад 83444 рубл расход шудагӣ. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад. ҳамо проекта мо расходша аз 0 то бучаша ҳисоб кардагем бо ғишти пухта бо нархи ҳозира, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамаро мо ҳисоб кардагем аз 0 то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед. ин як бор сурати ҳамо хонаро бинен. чихеле ки диден ҳамун сурата ин ҳами хонаро мо полни расходша буровардагем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор диден бародаро, ҳамаи проектуш проекти хонаи калонай гӯем ки 8 комнатай, якта калидор дора, дутаи нихе пешдулон дора. проекти шестёрка меган, чӣ меган, ҳами хелай мисоли 8 комнаташ мо метавонем ҳами яктаи ҳамира мисол кухни кунен, якташа ванна кунен, мешава. просто ин комнатаҳо ҳамаш ҳастай, размерош ҳастай, чӣ хеле дидестен. ин калидор мешавад, дари главняи ҳамиҷа мешавад. мисол анҷа медрави калидор то ҳами парара калидор мешавад. дутарафаи нахе комнатаҳо рафтагиай, хе гирдогирд ҳамаш комнатаи бародаро. и проекти калонай метавонен лӯбои чира дар ҳаминҷа ҷо кунен. анаи пара хаята хонаи калонай ира меҳмонхона мекунен. мисол метавонед хонаи детский яҷошта, мисол яҷошта кухни, яҷошта ванна, хай чеки мисол маъқулайтона метавонен дар ҳами проект ҷо кунен. ин проекти бародаро мо расходша 0 то будшавиш ҳамаша буровардагем. ҳозир ба шумо гап мезанем бародаро. фундаментуш баландиши 1 метрай, бо метавонед ки дар таи ҳами падвал кунен. мешава мисол расчоти мо инҷа кухняй, инҷа баняй, инҷа метавонед ҳами дутара таҳша падвал кунен. мешава ин ҳами кухнира таҳша падвал кунен. ҳамира ҳозир расходша полни гап мезанем. дарозии хона 14.10, паҳмиш 11.60. обши фундамент 112 3 пагони метр шудагиай, 1.40 рехтагиай, баландиш 1 паҳмиш 40. семент 150 халта меравад, 43 сомонӣ, 6450 сомон. арматур 120 дона меравад, 0.18 арматури 18, 40 сомон як донаш, 4800 сомон. арматур бародаро дар ҳами фундамент 6 рада мо ҳисоб кардагем, барои ки баландиши 1 6 рада ҳисоб кардагем. шебен 4 камаз меравад, 600 сомонӣ, 2400 сомон. қум 5 камаз меравад, 300 сомонӣ, 1500 сомон. санг 7 камаз меравад, 400 сомонӣ, 2800 сомон. сим 15 килограмм барои армирот кардани ҳаму арматуро, 15 сомонӣ, 225 сомон. устопули бародаро 1 квадратни метр мира 50 сомонӣ рехтагиан, 5615 сомон пули устопули шидагиай. обши расходи фундамент ҳами бародаро як баландиш 40 паҳмиш 23790 сомон дар фундамент ҳами хона расход шидагиай. ҳозир расходи стенаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунен. расходи стена бо ғишти пухта 1 ряда 3 метр баландӣ. ғишти пухта 31900 дона меравад. ғишти пухта арзон шудагиай, 50 дирам шудагиай, 50 дирами 15950 сомон мешавад. семент 100 халта меравад, 43 сомонӣ, 4300 сомон. сетка 6 рулон меравад, 200 сомонӣ, 1200 сомон. тол 4 рулон меравад, 70 сомонӣ, 280 сомон. қум 4 камаз меравад, 300 сомонӣ, 1200 сомон.
устопули як ғишти ҳамун хонаро 30 дирҳамӣ мечинанд. 9570 сомон пули устопули мешавад. обши расходи стена дар ҳамун хона 3 метр баландӣ, як рад ғишт 32500 сомон дар стенаи ҳамун хона расход шудагиай. акнун расходи киришаша мо гап мезанем. расходи кириша дар хонаи 1410 да 1160 боло конвертни пӯшондагианд. тахтаи дастак стропила бародаро 6 метра 0,50 барош 15 60 дона меравад. 100 суми 6000 сомон. ана тахтаи таи дастагине болои девол дар таи дастако меистад. 6 метра 0,25 барош 15 дона рафтагиай. 48 сомони 720 сомон мешавад. тахтаи чорни 6 метра 0,25 барош 10 200 дона рафтагиай. ҳисоб кардем омида 30 сомони 6000 сомон мешавад. ана тахтаи стойкаи кириша, яъне боло барои карават тайёр кардан 6 метра 0 сараковка барош 15 50 дона меравад. 87 суми 4350 сомон мешавад. рекаи пад шифер бародаро 6 метра 5 65 дона меравад. 30 сомони 1950 сомон. шифри тоҷикӣ бародаро шифри тоҷикистон мо ҳисоб кардем беҳтарин шифрай 120 дона меравад. 50 сума як донаш 6000 сомон мешавад. мех обши 20 килограмм мо ҳисоб кардем дар ҳамун кириша 120 даг меравад, 100 даг меравад, 70 даг меравад. фарқ надорад. 10 сомониай 200 сомон пули мех мешавад. ана устопули як шифри ҳамун хонара 30 сомонӣ мезананд. ҳамаша тайёр мекунанд. аз рӯи шифр сум мегиранд устоҳо. 3600 сомон пули устопули мешавад дар ҳамун кириша. ана обши расходи кириша бародаро 28820 сомон дар ҳамун кириша расход шудагиар. дар киришаи ҳамин хона 28820 сомон дар кириша расход шудагиай. ана акнун фундамин 23790 сомон, стена 32500 сомон, кириша 28820 сомон. ана обши мо расходи ҳамин хонаро баровардем бародаро. обши расходи рамкаи ҳамин хона 85110 сомон дар рамкаи ҳамин хона расход шудагиай. бо рубли русӣ бародаро 630444 рубл расход шудагиай. бо курси доллар 8774 доллар дар ҳамин хона расход шудагиай. шакал дидем проекти калонтара хай расходшам калонтара неки комнатао бисёрай. мисол оилаи калонда беҳтарин мешавад. мисол оилае ки калонай ҳамин хел проекти хубай. намияи видеои имрӯзамон бародаро дастгирӣ кунен, тамошо кунен, лайк монен. видеои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. боқӣ дар пайдони алло бошед. бо номерои ватсап дар описаниаи видео мешавад. дроин нависем, бо суҳбат мекунем. боқӣ дар пайдони алло бошен. дар канал подписатсия кунен. аз видеоҳои ояндаи мо бохабар бошен. агар видеои мо ба шумо маъқул бошад ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро. касоне ки подписатсия накардагиянд дар канал подписатсия кунед, лайк монен. аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. хай то видеои оянда.